салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. Барселона ва Манчестер Юнайтед воқеан беҳтарин шоу ва арзандатарин рақобати ҳафтаро нишон доданд. ин бозӣ зеби плей-оффи лигаи чемпионҳоро дошт. бозӣ ҳамон вақт дар хотири мухлисон боқӣ мемонад ки он ҷо ё ҷангу ҷанҷол шавад, ё баҳси калон, ё ҳисоби бузург. хулас натиҷаи рақобат дар Камп Ноу 2-2 мусовӣ шуд. хулас бо шарофати маҳорати дар нохунак олии доварони ин бозӣ дар хотири мо боқӣ хоҳад монд. ин рақобат беҳад фурсатҳои баҳснок зиёд дошт. гумон меравад ки Мауритсио Мариани дар ин бозӣ бояд 2 пеналти ва 1 корти сурх медод. сербаҳстарин лаҳзаи бозӣ ин афтидани Маркус Решфорд дар қисмати дуюми бозӣ буд. дар дақиқаи 64-уми рақобат меҳмонон аз Англия ба задани голи сеюм наздик буданд. Бруно Фернандеш бо як пас хатарноктарин футболбози ин шабаро ба Тер Штеген ба қавле 1-1 баробард. вале ягона нафаре ки имкон дошт Решфордро аз роҳ баргардонад, ин Жюл Кунде буд ки аз паси Маркус бо суръати баланд медавид. Жюл Кунде тӯбро аз Решфорд гирифт, вале сараввал ба пои Решфорд зада ӯро афтонид. баъд соҳиби тӯб шуд. ҳатто дар наворҳои такрорӣ дида мешавад ки расиш воқеан буд, вале довари майдон Мауритсио Мариани ва довари системаи вар Масимилиано Ирати ки топ доварон шинохта мешаванд, ҳарду дар ин масъала хомӯш буданд. Эрик Тен Ҳаг сари бемӯяшро мехориду асабӣ шуда ба доварон ҳамла мекард ки дар натиҷа худаш корди зард гирифт. ӯ то охири бозӣ ором нашуд ва ҳатто баъди уштаки охирин ба рӯзноманигорон гуфт ки довари майдон дар ин бозӣ таъсири бузург дошт. ин қоидавайронкуниро ҳамаи мухлисон бо чашми сар диданд. бояд довар ба Жюл Кунде корди сурх медод, чунки Решфорд бо дарвозабон 1-1 буд ва муқобили ӯ аз пушт давида қоидаи бозиро вайрон карданд. довар бояд чунин иштибоҳҳо накунад, гуфтааст Эрик Тен Ҳаг. дар ин баробар каталониҳо ҳам дар ҷавоб ба англисҳо муқобили довар шикоятҳои зиёд доранд. дар дақиқаи 38-уми бозӣ ҳимоятгари Манчестер Юнайтед Арон Ван Бисака дар дохили ҷаримагоҳ аз назди пояҳои Жорди Алба тавассути лағжиш ё ба истилоҳи русӣ паткат тӯбро берун кард, вале дар наворҳои такрорӣ дида мешавад ки дар ин бархӯрд низ пояҳои Ван Бисака ба пояҳои Алба расидааст. дар ин фурсат ҳатто бо 2 банди қоидавайронкунӣ метавон ҳимоятгарро гунаҳгор кард. аввал бозии бениҳоят дағал, дуюм расиш ба пояҳои ҳариф. ин ҷо бояд ба дарвозаи ДХ пеналти таъин мешуд, аммо довар ин фурсатро ҳам нодида гирифт. дар дақиқаи 85-ум бошад футболбози дастаи Манчестер Фред дар дохили ҷаримагоҳ тӯбро бо дасташ бартараф кард ки инаш пеналтии 100% буд. дар ин ҷо ҳам довар пеналти надод. ман намедонам доварон ҳамон рӯз маст буданд ё ҳушёр, вале ба иштибоҳҳои бузург роҳ доданд. барои ҳар саи фурсат доварон бояд фикр накарда пеналти ва корти сурх медоданд. аммо ин доварон ҳамон рӯз ба гумонам ё ҷашн доштанд ё воқеан надиданд, ё Барселона ин навбат пули кам дод. баъдтар дар ин бора гап мезанем. камтар Маркус Решфордро таъриф мекунем. ин футболбоз феълан ҳарчанд пушти сояи Килиан Мбаппе ва Эрлинг Ҳоланду чанд каси дигар пинҳон мондааст, вале барои дастаи девҳои сурх рӯзҳои охир қаҳрамониҳои зиёде мекунад. дишаб ҳам яке аз беҳтарин футболбозони дидор буд, гол зад ва чанд бори дигар фурсатҳои хатарнок ба миён овард. Эрик Тен Ҳаг воқеан Решфорди ҳақиқиро ошкор кард. баъди чемпионати ҷаҳон Маркус мисле ки аз нав тавлид ёфт ва дар 16 бозии охири ин даста 14 голу 4 паси головар анҷом дод. чизи дигар ин аст ки агар Ҳоланд дар баъзе бозиҳо хетрик мекунаду дар баъзе дигар чизе надорад, аммо Решфорд дар ҳар бозӣ як амали натиҷабахш нишон медиҳад. дар 5 бозии охир қариб ки дар ҳамаашон амалҳои натиҷабахш дорад. бо Ноттингем Форест 2 асист, муқобили Кристал Пелас гол зад, дар бозӣ бо Лидс ҳам гол зад, боз муқобили Лидс 1 гол ва инак ба дарвозаи Барселона гол мезанад. ҳамагон медонанд ки Решфорд рӯзҳои охир ба чӣ корҳое қодир аст. аз ин рӯ Хави Эрнандес сармураббии Барселона пеш аз бозӣ гуфта буд ки Решфорд яке аз хатарноктарин ҳамлагарони Аврупо аст. ӯ бо суръати баланд ва хеле моҳирона ба дарвозабон 1-1 мебарояд. мо бояд сараввал пеши роҳи ӯро бигирем. бе ягон шубҳа ӯ ҳоло беҳтарин ҳамлагар аст. беҳтаринии ӯ боз дар чизи дигар ҳам исбот мешавад ки аксарияти голҳои ӯ ғолибияти дастаро таъмин кардаанд. баъди омадани Эрик Тен Ҳаг ин футболбоз исбот кард ки ӯ футболро метавонад, фақат ба ӯ боварӣ, имконият ва як сармураббии бидуни мӯи сар лозим.
лигаи аврупо ва лигаи конференсия заминларзаи мудҳиш дар туркияро фаромӯш намекунанд ва махсусан бозии байни трабзонспор ва базел хеле эҳсосотӣ буд. мухлисони туркӣ овезаеро бардоштанд ки дар он саги ҷустуҷӯкунанда ва шахси наҷотдиҳандае ки кӯдакро аз зери харобаҳо берун меоранд тасвир шудааст. он ҷо навишта шудааст ки ташаккур ба шумо ва аз зери харобазорҳо дасте бо парчами Туркия боло мешавад. ба байрақҳое ки дар кӯлоҳи наҷотдиҳанда тасвир ёфтаанд хуб диққат диҳед. он ҷо парчамҳои мамлакатҳое ки ба бартараф намудани оқибатҳои заминларза ёрӣ расонидан пайҳам нақш ёфтаанд. ин аввалин бозӣ дар Туркия пас аз заминларза аст. чемпионати дохилӣ ва бозиҳои дигар лигаҳо муваққатан боз дошта шуданд. бозингарон бо дастбандҳои муттамӣ ва овезаҳои пуштибонӣ аз қурбониён ба майдон баромаданд. голи аввалини бозиро Йенс Ларсен ба ҳадаф расонд. вақти ҷаштгирӣ аз гол ӯ дар як бархурд бо ҳамдастаи худ лабашро хун кард ва дарҳол парчами Туркияро ба сифати дастгирӣ боло бардошту буса кард ки феълан ин акс дар шабакаҳои маҷозӣ чарх мезанад ва арзандаи эҳтиром ҳам ҳаст. чунин ба назар мерасад ки ин гол барои тамоми Туркия буд, на танҳо барои мухлисони Трабзонспор. дар минбари майдон мухлисон танҳо пироҳанҳои дастаи Трабзонспор не, балки аз дигар дастаҳои туркиро низ ба бар карданд. масалан нисфи майдон футболкаҳои Фенербахче, Бешиктош, Галатасарай ва дигар дастаҳоро доштанду бо ҳам оғӯш гирифта ашк мерехтанд. фоҷиа ҳатто душманони оштинопазирро муттаҳид кардааст. бародарӣ, дӯстӣ, ваҳдат. бо чунин шиёр мухлисони футбол дишаб дастаи Трабзонспорро тавсиф карданд. тамоми даромаде ки аз ҳисоби ин бозӣ ба даст омад ба кӯмаки қурбониёни Туркия ва Сурия равон карда мешавад. ҳатто мухлисони дастаи Базел ғайри дастгирии молиявӣ ҳамчунин бозичаҳои зиёде барои кӯдакони Туркия бо худ оварданд. ҳоло дар бораи заминларза чӣ маълум аст? бо вуҷуди сипарӣ шудани 11 рӯз корҳои наҷотбахшӣ идома доранд ва одамон аз зери харобаҳо берун кашида мешаванд. дар ҳатто як модари ду кӯдакро пас аз 228 соати заминларза ва дар Қаҳрамонмараш як зани 74-соларо аз зери харобаҳо берун оварданд. чанд рӯз пеш кӯдаки думоҳаро аз зери харобаҳо берун оварданд. ин корро танҳо як наҷотдиҳанда бо саг анҷом дод ки дар парчами мухлисони Трабзонспор тасвир шуда буд. дар мамлакати Туркия бригадаҳои наҷотбахшии қариб тамоми ҷаҳон аз Тоҷикистону Россия ва Украина сар карда то Венгрия ва Исроил кор мекунанд. теъдоди ҷабрдидаҳои заминларзаи шадид беш аз 100 000 нафар арзёбӣ мешавад ва инҳо танҳо афроде ҳастанд ки маҷрӯҳ шуданд ва ба ёрии тиббӣ муроҷиат карданд. феълан дар Туркия ва Сурия беш аз 42 000 нафар ба ҳалокат расиданд ки қисми муҳими онҳо тақрибан 37 000 нафар ба кишвари Туркия ки маркази заминларза дар он ҷо буд рост меояд. амири қатар ё худ ҳамоне ки моликии дастаи ПСЖ-ро бар зимма дорад нақшаи харидани дастаи Манчестер Юнайтедро мекашад ва аллакай пешниҳоди худро дар ин маврид ба дафтари бошгоҳи Девҳои Сурх равон кардааст. оё ин иҷоза ҳаст ки як нафар моликии ду бошгоҳро бар уҳда дошта бошад? ба назар чунин мерасад ки Манчестер Юнайтед дар арафаи тағйироти бузурге қарор дорад. глейзерҳоро чизе ки ғайри харидории пурқувват ҳайрон намекунад. ба онҳо фарқ надорад ки кадом сармоягузор бошгоҳашонро мехарад. муҳим нафаре бошад ки талаботи онҳоро қонеъ карда тавонад. амири Қатар ва соҳиби воқеии бошгоҳи ПСЖ Тамим бин Ҳамад Ал Тани ки ӯро мухлиси Манчестер Юнайтед меноманд ба ин бошгоҳ таваҷҷӯҳи хоса кардааст. интизор меравад ки сармоягузорони Қатар ки ба оилаи шоҳони ин мамлакат алоқамандии зич доранд пешниҳоди охирини худро равон мекунанд ва натиҷаи онро интизор мешаванд. ҳомиёни ҳуқуқи башари ширкати Amnesty International ҳушдор медиҳад ки ин харид баҳсу эътирозҳои зиёдеро ба миён хоҳад овард. дархости Қатар дар мавриди харидории бошгоҳи англисӣ ин нақзи қарорҳои давлатӣ вобаста ба шустушӯ ва ё тозакунии варзиш дар кишвар мебошад. аз ин рӯ миёни сармоядорони қатарӣ ва ҳукумати Британия дар ин мавзӯъ баҳси калоне ба вуҷуд хоҳад омад. иброз намудааст намояндаи ширкати мазкур. аммо ин ҳанӯз мушкилии ҷиддӣ ба назар намерасад. аммо қоидаҳои УЕФА дар мавриди он ки як нафар наметавонад ду бошгоҳро раҳбарӣ кунад нақз мешавад. ба навиштаи The Guardian аллакай дар Қатар роҳи ҳалли ин мавзӯъ ҷустуҷӯ мешавад. аммо ҳоло стратегияи асосии шайхҳо хеле сода ба назар мерасад. дар УЕФА раҳбарикунии ҳар як бошгоҳ аз ҷониби як созмони алоҳида назорат карда мешавад. хулас шайхҳои араб аллакай бо хотимаёбии сарватҳои нефтии худ дар 30 солаи наздик омодагии сахт мебинанд. бошгоҳҳо ва ширкатҳои бузурги аврупоро мехаранд ва ҳамин тавр баъди тамом шудани нефту газ
тиҷорати худро дар ин самт идома медиҳанд. аврупоиҳо умед доранд ки уефа пеши роҳи онҳоро мегирад, вале намедонанд ки шайхҳо пинҳонан бо пул даҳони аз ҳама калони уефаро бастаанд. хулас пул бошад дар ҷангал шӯрбо. моҷарои нав бо ширкати дастаи барселона. маълум шуд ки бошгоҳ ба ноиби президенти кумитаи доварони испания пули зиёде додааст. ба довар фақат ба як хотир пул медиҳанд ки натиҷаи бозӣ ба нафъи онҳо ҳал карда шавад. радиои сер Каталуния хабар дод ки аз соли 2016 то соли 2018 барселона ширкати Destiny 95 мутааллиқ ба хосе Мария Энрикес Негрейра ки он вақт ноиби президенти кумитаи доварони техникии Федератсияи футболи Испания буд, маблағ пардохт кардааст. маблағи умумӣ 1.4 миллион евроро ташкил медиҳад. дар 2 соли аввал ширкати Негрейра аз 500,000 евро зиёд ва дар соли 2018 бештар аз 318,000 евро гирифтааст. бори охир онҳо дар моҳи июни соли 2018 пардохт карда буданд ки бо омадани ноиби нав ва рафтани Энрикес Негрейра рост омад. баъди рафтани Негрейра дастаи барселона дигар ба ин ширкат ягон хел маблағ намегузаронид. ин парвандаро додситонии Каталония таҳқиқ мекунад. Негрейра аллакай изҳорот додааст ва гуфтааст ки ин пардохтҳо барои маслиҳат ва машварат буданд, аз ҷумла дар бораи он ки бозингарон бояд бо ҳар як довар чӣ гуна рафтор кунанд, на барои содиқ будани доварон ба барселона ва таъмин намудани натиҷаи бозӣ ба нафъи онҳо. аммо ин собиқ мансабдор ба идораи андоз ҳеҷ ҳуҷҷате пешниҳод накардааст ки ба барселона хидмати машваратӣ расонидааст. яъне изҳороти ӯ аллакай дурӯғ будани онро исбот мекунад ва шубҳаҳо ғайри он ки таи 3 сол барселона дар аксарияти бозиҳо доваронро бо пул мехарид, дигар ба чизе такя намекунанд. яъне барселона тавассути ба истилоҳ транзит гӯё ки ба ширкати муовини раиси кумитаи доварони Испания 1.5 миллион евро пардохт кардааст. баҳонаи онҳо ҳам ин аст ки бозингарони барселона барои риоя кардани қоидаҳои футбол, махсусан муносибат бо довар, дар ин ҷо дарс мегузаштанд. вале вақте прокурор аз онҳо ҳуҷҷати шартнома мепурсад, ҳар ду ҷониб ягон хел ҳуҷҷат пешниҳод кардан наметавонанд. барое ки нест, барселона ҳамкориро бо ин ширкат эътироф кард, вале дақиқан нагуфт ки ин маблағҳо ба хотири чӣ буд. фақат онҳо гуфтанд ки ин маблағ барои харидани натиҷаи бозӣ не, балки ҳамкорӣ ба хотири баланд бардоштани касбият дар дохили бошгоҳ буд. ҳоло акнун прокуратураи шаҳри барселона ба тафтиш ва таҳқиқот оғоз кардааст ва дар сурати исбот шудан ҷазои сахт аз қабили хориҷ кардани даста аз ла лига ба муҳлати 2 сол ва бекор кардани кулли ҷоизаҳои гирифташуда дар солҳои аз 2016 то 2018 дар назар дошта шудааст. ҳамон вақтҳо барселона худаш бозиҳоро мехаридаасту бечора реалро гунаҳгор мекарданд. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.